салом, ман Фарзона яке аз партнёрҳои ширкати бо нуфузи атомӣ мебошам ва тӯли 13 сол мешавад дар Кореяи Ҷанубии кору зиндагӣ мекунам ва имрӯз бошад дар яке аз семинари бо шукӯҳи шаҳри Пусани Кореяи Ҷанубӣ иштирок кардем. Хабарҳои хеле тару тоза гирифтем, инчунин маълумотҳои ғаниро низ ба худ гирифтем. Хабарҳои тоза яъне ки дар Тоҷикистон ба наздикии Насиб иншоаллоҳ филиали анамин ширкати этомӣ кушода мешавад. Нафароне ки то ҳол дар ин ширкат кор накарданд, аъзо нашуданд, марҳамат ба мо нависед, ба шумо тамоми нозикиҳои корро мефаҳмонем. Ва ногуфта намонад ки ҳама он спонсорҳое ки ҳамроҳи мо кор мекунанд, ҳамаашон коррект мебошанд ки мо бо онҳо дар Кореяи Ҷанубӣ кору фаъолият карда истодаем. Марҳамат, касоне ки мехоҳанд бо мо пайваст шавед, тамоми нозикиҳои корро ба шумо мефаҳмонем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. Tojikiston babesh! Tojikiston babesh! Tojikiston babesh! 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 Vatani jon ba pesh, hamesha ba pesh. Mulki jonon ba pesh, hamesha ba pesh. Sukhani peshvo, rahnamoyi mo. Tojikiston ba pesh, hamesha ba pesh. Vatani jon ba pesh, hamesha ba pesh.